саломи дуруду бепоён ба тамошобинони азиз ва касоне ки моро тамошо мекунеду ва пайваста шуда бозам моро тамошо мекунед, инак хушомадем ба канали мо. Бародарон, хоҳарони азиз, барои шуморо имрӯз инами бегонӣ, дина бегонӣ як канали монетизатсия беҳтарин ки беҳадами базе байда канал ами бини овидаҳайнамта карда мера. Короче канал монетизатсия дора. Недавно гирон кардагем якчанд рӯз шид бародарҷоно, канал дорои 1200 дона подписчикай. Да канал шумо метонен сум, доллар, евро, сомони кор кунем бародарҷоно. Канал сумкоркунак шидагиай. И заҳмата да и канал дига одамо кашидагиан. Фақат шумо метавонен ба сум бихарену видеои хитона, контенти хитона, яъне молбозор снимат мекунен, хар, гов, хутӣ, бузғола ма намедонам, ё саг, ё ки ягон чи мепазен, ягон кай хулоса усуниш кори шумо лиш ба просмотр бигирен, лиш ба просмотри шумо баланд брава, лиш ба шумо чикор кунен, сум кор кунен. Ягон кас да маҷбурӣ нестай и бародарҷоно, касе да ҳамихели канал дар корай худшон бародаро миёбан, занг мезананд. Номерое ки шумо дар экран дида истодаен, имо WhatsApp дора, занг бизанен, бародаро шуморо дар хати алоқа интизоранд. Боқи тансиҳату хубрафтор бошен то видеои оянда бо мо бимонед. Бародаро, дар охири шигуфтаниём ки бихоҳем ки канали мо бозам пеш брава. Инами тараф да диди як зангулаи тарафи дасти инамиҷа дидаистӣ нами поянчилики мара. Инамиҷа да як зангулак сирхай. Ҳамура биҷиқ сирх сиёҳ шава. Боз и парада и хеле айку ҳамура биҷиқ рӯшан шава. Тамом. И барои мо инамиқа пешравиай. Дига ма шумо ягон чи намехоҳам. Инамиёра биҷиқем ку ма хурсанд мегардам мегӯм о видеои мара лайк мондан. Агар видеои мара лайк монен, мара илҳом меояю бозам видео мекунам барои дӯстон. Боқӣ ҳамата худованд нигаҳбон боша то видеои оянда тансиҳату хубрафтор бимонед. Канал хар ки боши бародарҷон, ҳатман муроҷиат ку барои шуморо ҳатман ёрӣ мерасонем. чӣ намуд суолое ки дар ютуб дорем, иншоалло ёрдам мекунем. ба ҳаматон рӯзи хуш, шаби хуш, тансиҳат мемонед.